блогери шинохта ва фаъоли ҷомеаи шаҳрвандии Русия Егор Жуков, ки бо танқиди ошкори ҳукумати ин кишвар маъруф мебошад, бо ҷароҳатҳо ба шифохона интиқол ёфтааст. тибқи ахбори расида, ӯро дар назди хонааш дар Москав ду шахси номаълум латукуб кардаанд. ҳампаймонҳои Жуков дар созмони сиёсии бо номи «Команда Жукова» дар шабакаи фейсбук навиштаанд, ки номбурда 30 август баъди ширкат дар барномаи Максим Кац дар шабакаи YouTube мавриди ҳамла қарор гирифт. ҳампаймонҳои Жуков илова карданд, ки дар ин барнома ӯ бо ишора ба эътирозҳои давомдори Беларус гуфтааст, эътирози мардуми Беларус бар зидди ҳукуматдории Александр Лукашенко бояд ҳамчун намунаи расидан ба ислоҳоти демократӣ бо василаҳои осоишта омӯхта шавад. дар робита бо ин ҳамла сухангӯи Кремл Дмитрий Песков изҳори умед кардааст, ки масъулони ин амал ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. рӯзи душанбе полиси Москав тасдиқ кард, ки ҳамла аз тарафи муфаттишони ҳифзи ҳуқуқу тартибот таҳқиқ мешавад. тобистони соли гузашта Жуков бо иттиҳоми ширкат дар эътирозҳои бидуни иҷозати мухолифин дар Москав боздошт шуда буд. он замон ӯ аз номзадҳои сабти ном нашуда ба интихоботи Думаи Москав пуштибонӣ мекард. Жуков шартан ба муҳлати 3 сол аз озодӣ маҳрум шуд. ӯ ҳукмро сиёсӣ номида буд. ин ҳамааш сиёсат аст. онҳо додгоҳро ба ниҳоди таъқиб табдил додаанд. мо бояд бо роҳи сиёсӣ бо он мубориза барем. қаблан Жуков хабар дод, ки ӯро ба магистратураи Мактаби олии иқтисод ибтидо номнавис ва сипас аз он барканор кардаанд.